Ана портери навбати вагон 2006 интеркулер, 92 731 27 71, 100 000 сом бо савдо мешавад. Хуб, рафтем, салон ба. Так, намудаи обшивка, ду электропакет, центр замок ҳаст. Так, а намудаи прибору: противотуманка, кондитсионер, обогрев боковинка ҳаст. Намудаи потолок, потолокош тоза. Так, спальникаш ҳаст, скорость механик панҷтая. Так, пробег 205 000 нишон дод, дост, 25 нишон додост. Баллонои пеш протекторош зӯр, баллонои пушт протекторош средний ҳолат, хай, хорошо шудигош аст. Намудои борт, намудои борт. Не. Баллони ин пуштишам нағз, хай, баллони пеш нав, бас, тоза, протектораш тоза. Ман намудои обшивки тарафи пассажирни, намудои торпеда. Хоб, маълумотро бояд такрор мекунам: вагон 2006 интеркулер, 92 731 27 71, 100 000 сом бо савдо мешавад. Хоб, портери намути рафтем.